Ассалому алейкум ва rahmatullohi va barakatuh. Бародарои азизам, як хоҳарак мо гум шудагӣ будай, ном фамилияш чи ака? Қаюмова Нигора ай санаи 1 апрел гум шудагӣ. Оли ман суратша дар ҳамин ҷо мебинам. Ай киҷо мешава? Ай ноҳияи Шомансур, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур. Ай киҷош? Ай территорияи аэропорт. Ҳамин территорияи аэропорт будай. Рӯзи 1 апрел ай хона буромадагӣ, хонаи холам мерам гуфта ба ҳамин беном нишон шудагӣ. Бояд ёдовар шавам ки ҳамин духтара кам-кам бемории рӯҳӣ дорад. Кам-кам бемории рӯҳӣ дошта. Ина дар инҷа модараш дар назди ман қарор дорад, омадагиан ҳамин корхонаи ман. Мақсад ҷа тағоёш омадагиан, штоби ки ҳамин видео кинему дар шабакаҳои иҷтимоӣ парто меша. Ҳай бо сабабҳое ки мисол чия рӯшон нишон наметавонем модарша ва падар бародарша. вале аз шумо хоҳиш мекунам бародарои азизам видеоро паҳн кунен, як бор барои ёфтани ҳамин хоҳар кӯмак расонен. Қаюмова Нигора, соли таваллудиш 2007. Соли таваллудиш 2007 будай бародаро. Дар ки ҷое ки дидагӣ бошен ҳамин духтарака дар ки ҷое ки мебинен ё ин ки медонен дар ки ҷо қарор доштанша, илтимос дар рақамҳои дар рӯи экран будагӣ WhatsApp ҳам дора рақамотон. Дар ҳамин рақамҳои рӯи экран будагӣ WhatsApp ҳам ҳастай. Дар ҳамин рақамҳо метавонен занг занен, муроҷиат кунен. барои ёфтани ҳамин духтарак илтимос кӯмак расонен. Ва аз шумо тамошобинон хоҳиш мекунем видеоро падилитса кунен ва дар WhatsApp-ҳои хутон историяш бинен. Инчунин блогерое ки канал дорен, дар каналҳои хутон сообщество занен. Илтимос комментария нависо. И гап дар шумо дахл дора. Дар ҳамин комментария гапҳои ноҷо нанависонен. нигоҳ кунем модари ҳамин духтарак омадагиаи ҳамин ҷа гирьяву нолаву зора гуфтию гапҳо фарзанд ҷигарбанди худша гум карагай. бо пилуси ин қадар ғаму дарде ки шумо да гуфтию гапҳо фарзанди худша гум карагай, бо пилус ҳамун комментариҳои нависондагӣ шуморо мехонанд, набарот ябора касал мешанд, зиқ мешанд. ҳамин ду духтараке ки ина гум шуд ёфтаншонаку аз шаҳри туз. мисол мо видеош кардем, як рӯз ду рӯз пас пайдо шуд. дар комментария ҳамун видео медурои ки охи як гапҳо нависондагай. ҳамун кампирои пеш мегуфтанд ки агар пишаки модар дошта бошӣ дар хона тоба ки хеле корои тоба. ягон падар, ягон модар намехоҳад ҷигарбанди худша гум куна ё ки ай дастия ё ягон проблема шаваша. ҳеҷ ка намехоҳад чиза. кори шидагӣ. шумо як хеле менависонем баъзетон комментарияда ки как бута шумо ояндара медонен, аллакай медонен оянда фарзандои хутон чӣ хеле меша, чӣ кор да меша. бача ин кори тоба бо мегум ҳамамон апаву хоҳар дорем, фарзанд дорем, зан дорем, гуфтию гапҳо хеш табор дорем. ки медона пага дар сари фарзандои мо, дар сари хонавода, дар сари фарзандои имина одамое ки ақорат менависен, дар сари ҳамино чӣ мебиёяд. дар кор нестай. ҳамин гапҳои ноҷотона илтимос нанависонен. ҳамин гапа ман 10 бор 100 бор шуд мегум. бечора онамо духтаракое ки гум шуда будан ёфт шудан комментария авайда любой гап нависондагиан падару модари ва ё хондиан ябора бо зиқ шудагиан. офи таи кора ягон тад намедонен, ҳарчи аз пеши хутон нависондан мегирен. тони ягон гапи хуб нависон наметони. ҳамин видеора я лайк мон падилитсамон ки тамом дига ягон гапи зотӣ нанависон. охи я дуо ки я дуои хуб ки я кори тоба, я тобау надомат ки я чӣ ки ҳеҷ ка намехоҳад ки фарзандша, ҷигарбандша, хоҳарша, апаша гум куна ё ки рӯи экран бурорад. гуфтию гапҳо ҳеҷ ка айхирсандиша ин корро намекунад. манам айхирсандӣ ман ҳамин видеома намекунам. ман ҳамин видео ягон чи барои ман фоида нест, ягон рубл, ягон дирам фоида нест. ман мекунам ба хотири алло, ба хотири ин мардума дастгирӣ кардан. набарот як проблеми фоли асари ҳар як видеом дар ман як мушкилӣ мешава. лекин бо итак бо дида бо мекунам ҳамин корро, штоби ки савоб шава. бечораҳо ба ҳазор умед мебиёянд ба пеши мана ки видео мекунам, комментариҳоро мехонӣ, пишаймон мешавам видеои карагӣ. дар кор нест ҳамин чизо. фақат видеоро падилитса, лайк, комментария, историёҳои хуб кунен, тамом.